Ассалому алейкум бародарои шумо қарор доред дар канали Барори Кор. Ҳаматон дазор рамати калон барои дастгирию комментарию гапои хубатон. Ман медонам бисёри ман батлаш дора неки ин бачако батл мешава. Чӣ хеле дар Инстаграм гуфта будум недавна 2024 бовар кард ай батл сер мешем. Агар батлеро ба я шарте ки падбадӣ накунанд яхелаш. Анака ирӯз мо бародаро тасмим гирифтем ки мебуроем хати акай Бахи. Я интервью мегирем ва чанд саволи аз сай саволоша метему у одамон батл кардани буд. Батл кардани яъне батл да тайёрай. Бестин, я читон бугум нафарое ки мехоҳем ки билет бигирем бародаро ина номро ва касе барори кор да зам занен любое время ай любое ҷо мегирен мерин соғ саломат ба ҷои даркоитон. Нафарое мехоҳем ки дар ихне ки вайтон даркор боша граница рафтан шумо метавонед дар ҳамин номро ай ва касе занг бизанед ба самолёт Смела Брен ва ягон бекам будӣ ба хости Аллоҳ. Самолёт чӣ хубиш аст ки мис шамоли мастон барӣ як рӯза мери миёй. Короче гапа зиёд намекунем. Акай Бахи, салому алейкум. Салом алейкум, ака чо кади? Кору боро чӣ қадар ака? Мешарамат. Тен соз саломатиё хуб курбурназ ҳама соз? Алҳамдулиллаҳ ака, шукри Аллоҳ, ҳами офис даште. Чӣ кор мекунӣ дар офис? Инҷа кларнет менавозум ку ака, асбоб мусиқӣ. Бо мегӯм дар пишти дитора ё? Юра худам каҷдагим ака. Соз хай. Хай баракат дар касб кору. Сир дорад ака, сир шад. Фаҳмам метуна кашид. Авара ку, ҳамон каса нишонате. Хай акай Бахи ғазор рамад калон ки дар связ биромадӣ мехостум ки аз чанд саволе ҳастай битемуд нашуд ами батл матл как реперен нашуд ами тема. Тайёрӣ? Гавнес иншаллоҳ ака. Чӣ бане тайёрем кадом меша ки тонем ҷавоб метем чӣ бане? Раҳмат. Якум савол ҳамия ки ами недавна я реп хонди, может вай дис буд, может вай барори кор буд, вай чӣ буд? Ҳамира метавонем гуфта? Ака чиста ами мақсад чӣ буд ва ягон 40% стил ма мақсад ма дар ҳамон mp3 ҳамон клипи кардам сад нишон додагим хондан ма ки ман дар болои бит хондан метавонам да ака мақсад на бау батл да бо ака ма живой дар аки чиза таъриф намекунем ман дар живой дига чӣ мекунам да вообще ака вай дис ягон аму клипе кади ягон адрес дошт мақсад намёк додагӣ буд ман хеле ба ҷо намекунам ман дар дестантура намёк додагӣ ҳастам барои ки ман дау бой додагӣ ҳастам акане ки ман ҳеҷ чизи рози чӣ ба нестам барои ки уҷо дар ҳамон студиёе ки студит кардагӣ будан ҳамон вақт чун ошибка кардагӣ будан дар вақти студит куниш версуси мара нафаҳмида будан ман ҳамин чиз кам тавҷеҳ дар дил ма бида буда фаҳмо яъне ки тиқат десант батл кардагӣ ма тамошо кардагим батлтона боздана ба калонди не ака ма барои ки уҷо мара ака студиёш гуфтагиан ки мақсад не дим раунд версус буд уҷо да дим раунд ака уҷо мара судия гуфтагия ки дим раунд та ман нафаҳмидам ба минус хонди уҷо ма ҳамҷода ака худам надонистам дига чӣ гӯм шуд бугу ваз кардана ба калам мегӯн боддана хай ярам бас буд уҷо да леки баъдӣ надорум мужда ҳаёт мақсад хатиш салом алейкум пацани зурай мақсад ака нашод саҳнаи батл нашод батл если чо қатиш кардани батл ташкил кунӣ мекунам ака чӣ ба намекунам агар розӣ шава мақсад ҷа розигӣ ваям ака дар кора барои ки вай негӯва ва маҷбур карда наметонем ку бале рост мақсад ваям розӣ боша мекунам ака батл ту камерата ҷумонди манам гуфтум бия гончта пишти метавонам хозай ништака хай ши тамом нашод худуд хали виз доданиш нести ягон каси дига да беғазаи напмед десанд ака мақсад визов ҳамун клипи кардам ҳавай ама визов гуфта кардагим да ин мақсад ама одамое ки визов доагиан чанд касо ҳастанд ку
мисол ягон жилани боша ман батли бад намекунам мақсад ягон дастои нишоз шукура ака мақсад нами визов даам батлерой ки баён визов даган ам чиз визов марам визов даваё ака жилани ягон туш боша мебурам ма батл анг бо визов пеш барои ки баном мисол бадина кадиан вада ман намехом баном оз я хешавизов мети ва дига чи қабул мекунас разада мега ой нейма даи қадар бад дураи хео қигам намефурай хигам ама хидат қати ки мехоҳӣ ки батл кунӣ оз чемпион ки айдам питер ака десант чемпион десант айда питер пул гиристане ака ту хад да питер ҷокерам ҳастай барои чӣ ки чемпиони питера омад ҷокер зад бирав ҷокер акбатилдам ман мақсад ман мебурам ака ман мегум ман саперники ман касе боша ман яхе тайёрӣ мебинам ака ман намегум ки наи саперник систай мақсад ман сист тайёрӣ бинам ман чӣ таланте дорум дар ҳамун рӯзе ки биром нишон метам ака фарқ надорад ки яй саперник ҷокерам боша ман мебурам ака мада фарқ надорад мақсад ҷокер ма да ягон лишни гап назадаги ай лишнаоне ки батл накунам ози акаи бахи про совсем уважение я реклама букунам нашуд чиз карта я минут бобой бародарон нафарое ки мехоҳем ки картаи тинкоф бигирен ин номарои телефонда занг бизанен картаи тинкофа меёранд дар дастон метиҳанд доставкаш бесплатная бародаро боз чиз хубӣ дора ки кашилок ҳам дора ва симикарт ҳам дора симикарташ якмоҳа интернет дора метавонед дар ҳамин номаро занг бизанед смело дастрас кунед мо мерем далши чахчахо мокатем ина бидро ба як карта бу соҳиби ҳамоҳа интернет мешавад ҳазор рамад ту ҳами короче ман ҳами фаҳмидам ки короче қати десан мехоҳем десан қати конечно мақсад агар розӣ бошам ман мебурам ака набошад ҷокер на бо чанд касо визив додан ман ростига ҳамаша надидам ака оне ки мегам бисёр касо визив додаги ба просто хеле ки ози яхе например батлерои мо бисёрш мега ки вай дастижеи надора вай хеле надора мо қати вай намекунем ман бовар ки яхе вақт худ мизон мекашам ки я одам қати одам бугум буро батл бикун бои чӣ ки ман медонам ки ответиш безебай мисол я хеле шумо чӣ хеле ака мегам мақсад намешиносанша қати вай шиносам мисоли хеле ки ака ҳамон одамоиш ки меган ҳамин гапа буроян саҳна да ман бизанам ман гап надорум шона ака ҳамин худат бо ака мебини охи уҷада ки чӣ хел батл мекуна бо халқ тамошош мекуна охи ҷа уқамухлис далершо қати батл кардагӣ далершо қати накардам далершо сахта ба гуфти худ десант далершо десант агар ихе ака пример мебиёрем ҳамун соле ки биромадагӣ бидан воко ака агар ихе бигирем даам батл ба голоси судиё задагӣ бича далершо не ки уҷа чӣ гап шид голосо али шид чӣ хели шид гузашт дал шид рафт ҳеҷ чиз ҳамун доди худо медонам ҳамун рехти чӣ медонам хаба ина например дидесем ки ни дар азмин пастилу бигирем десант сахтара пастил бигирем агар дар тори минус хондан дар десант сахтара хиёл мекунам имнениаймайда ин ози яби хеле самнени ҳаста дар организаторияне ки акай доди худо рептиҷида ба агар яке даиҷа биёин дар площадка барори кор батл кунен ва ягон самнени мешава намешава уҷа дар он қадар мухлис ба омета чихед тарафи мухлисо мехези меги ти хикади яъне ки эсемис галасавания барои ҳамон галасавани мондагӣ зур кардаги мақсад ҳеч хафа намеша ҳеч гапи зиёдӣ ҳам зада намед вале не чува гапи зиёдӣ шида буд як бор гуфта будам ки ма чиза голоси кадомира кишта будам як как бута ай тарафи ма ака батлои ма даги боши агар мақсад ма бои додагиома ба кала гирифтагим на лент хати бои додагим ба кала гирифтагим ака просто ки ӯ батли хаде сам ма гузарондум усудама реал ниса ем раунд бахсиш буд ака баъд уҷа да ма судиё галасавата хато дар накарданам хеле мисол версуса нафаҳмидем гуфтан и уже
معلوم بود خودشان گپ جواب. باقی یا سوالی کم کردم میتونه که التماس تویچه کم کردم تی برای چی دینا بود نه پره بود درجش تگیدن گفتم که حتی باقی یا اینترویو گیتان دکار و من گفت که همین سوال التماس بودش و ما گفت در یوتیوب تماشا میکنم تویچه تو انتیپا اندرگراوند چی خیلی میگن انتیپا نیگرین ام چی میگن ام میگن پرایلا گفتم ما اکثر نیگر مقصد اکا خلاکی ما موزیکانت ما کمال بوی استیلا اینا ما حافظه دارم کامش سرود منویسم این یگان جو چه همین اپروس اما اکا داده بود من میخواستم واجب بفهمم که خود دوجه گفتی ها کدام حافظه داد مینویسی خیلی هستن مثال گپ بزنن اکا که ناموشون نگیرم خوب بشه گپ بزنم مثال منویسم چون مقصد دولی همه گیرم منویسم چون اکا اینا بسیاروش از 12 کدمونه که رفتن کورنامه کردن الله نگهبانشون بود ناموشون با گفت نگهبان که پناهشون بخدا اکا دیگه در کار نیستن که ما اکا همین خبر چیز میگم که اندر خطی گپ بزنم همون لیریکش خطی لیریک خطی گپ بزنم همین چند خیلی تلان دارون نشون میتونم پروستا در اونجا اشتاکی بودیم یک از خدا که شهرام ابوبکر یا شهرام عبدالعلی مرد ها همون 20 چند شعر خوندگه 20 چند شعر 26 شعر خوندگه 22 تاشا من نوشتگی سو کلوچی خیلی من اوجه همه فهمیدم میشه ایتی مرا فهمیدم پاپولار نشیدن جب با جونم که پاپولار نشیدن قدر نکردن الله نگهبانشون اید خداوند زیاد تاجونه سو بچه همین باطلا همون اگه خیلی چی میگن حافظی نمیشه با نه کم میشه ما میگم که ما مقصد این طرف ما مقصد در خود حرکت دارم مقصد همین یا چیزی که میشه بود چیزای خود مقصد پیشروی خودم دمیزم چون همین چیز هست ما برای همین اون طرف هم حرکت میکنیم مثال اون طرف دما باطل ما که مقصد تلان ما میخوام دوست میدارم مثلا ای باطل داره ما با هم خودی اگه ما در باطل بخت در کار نیست اگه باطلی کیا تماشا کردم دی سانتا قطعی 0 گرم باطل چون ما زیق شیدگیم تماشا کردیم چوا؟ یا طرف کام تاساس شیدگه یا طرف وابشه چی نشیدگه ابا نسام دلی بعد همین باطل گفتن که تیپا دیسان رنگ کانسر کرد باطلا همی تو کاک باطلا همی بینمی هم باطلا نه رنگ کانسر تاکا خیلی شیدگه نه که باطل جوی کانسر نیسته که مقصد باطل جوی باطل بود جان همون شووی که نیا یا خی پاداچو یا خی گپوی مقصد بگویی که باطل است راونو که باطل کنی بود نه روشا باطلشون نگاهش خیلی باطل میکنن تو گفتنی که باطلی که دیستان که نشون داد وای تیپا که کانسر بود نه کانسر تام نگه میشونه که خیلی ایروی هم بیت میتو که خوندگه که دکتری هم بیتو که همین چیز زار خودش توقع جو خوندگه و 0 گرم بعد نیست 0 گرم نمیدون چی باید خون 0 گرم هم زوره نکی وجود نمیدون چی باید بکرد 0 گرم نه که خیلی که موچ خیلی کم آدم گوری هم لحظت که ترا کلو بوی باطل شا بخدود داگی ما کم اخول نشدگی هم بخدود معقول شدی نیست؟ ما با همون کنترل میگم که نه اکا بخدود سلیش کم خیلی باطلوی که پیش گذاشتگی و خیلی باطلو نشدگی اکا بخدود ما برای هم خونم یا باطل میسول هم فلاشات کرده باطل بکنم کم یا باطل نرمالی با یا طرف دستان یا سفر که دیگه همه چیز با اونجا وقت ممکن خیلی که در جای خلیش دیگه باطلوی رنگی پیش نکرده سیم باطلی روی مو با گفتی تو نکیم کچتوا و استانیش دیونه بدای رایلان کچتوا یک اکام گولوس جای خودش دام گوش میزنه نرمال نیک نه باطلی ریکل دالر شو تماشا کردن گزاروندا تماشا کردگیم چوا سیستیبات کردگیم کی برید ما کاک باطل ما اکا او باطل ندیدم خیلی توک شکی بریده که نه که یگانش نبریده که در نظری من وقت دو خودت اونجا در چمپیون بده که اینجا دوازی پلی بومو مردم گویما دیگه پیانه و او زوادی چی داگی ما که وقت دو برای که
серьезно, хали чизи ки гуаз мекадан акадагян. Вай да тах метонистан ҳар диш репери вақвата. Некем найдунум хаки хамагон ше. Хема шаби то мандагия ами дahani хавладам батла ка бахду ки сахти бад набрумага. Хидат официально гонка сахали ози визит додани? Официально кайна ми визит метм кадом ки хали зура айна мегум ака мақсад касеш ки нам жилайн дора саперников тесай нама тайорум батлда. Қабул кунам мебрум визит фина айна дай тараф ма визит фаҳм як. Кадом қабул куна тайёри? Ака фарқ надорам адама батл нишон метм саперник десанта ҷокера кадоми боша мисол ака ма я чиҷгай гум мақсад ами мухлисои нами десантура дам лисои дигар дам ай хидмдан гапои бад нанавистан хуб мешавада ба хотири ки мисол мо пацану хатбад надорем мо батл мебурем ба хотири ами шумо мекунем бародарот мақсад гапои безем нанависе чизе намедоне ами дастгирӣ мекуне лайк комментари мекуне ам комменти хуб нависе ки мо дана мотивация шава мотивация шава ки мо бо хушрутар чизо бурем хай ку десан қатима чақчақ кунун ку десан чӣ мега барое ки десант чӣ хеле ки мо медонам хеле чақчақим баъд батл гап мезанем вай аму одамои болора мега мага агар одами болора биё ки може ка ҷат бигем рост мега барое чӣ ки вай ду бор чемпион шудагай правильно вай барое чӣ ки ду бор чемпион шудагай мисол дар он батли хатима ӯ ғолиб шидагай ма барои мегум ку одам нахоҳа мисол ман ягон гап гуфтан натон барои ки реванш ма хостеснака ӯ мисол нахоҳа ягон чунеста ама 100% уш нашида тайгаша ки мебини пайдо мешад мо скоро сеоно батли сол каданем мебинем ки дар батли сола ки стикат мекунем иншалло ягон савол дошта бошӣ марҳамат бите ба мо барномаро ва ҷамъбаст немрад ака ягон савол намехоҳам саломатита мехоҳам саломатит боша макса салом гӯ ака гап нест макса салом мегум давай гап нест ҳазор рамат калон лабай ина визиф я батлерои питер батлерои душанбе кадоми ҷилайн дори ина визифи ман қабул кун ма тайёрум яке кензо қабул куна кензо қад намеша ака чӣ ба кензо қад батл да гапои безер гуфта наметону бародарам қад тамом темаро закрит кардем хуб барои ки чела ка бабайнмон бади батл нема он батл да уже нофаҳмиё меша намеша фаҳмидум гап нест гол додан кензо часпид занги зачи ака ба зангм задан часпид нашод кензо чӣ гуфтеса буди нашод кензо мегум мақсад пацани зурай да ҳаёт кунами любое время мақсад ай пеш ҳамон одам ма надидам бигем не ки ҳами саи дақиқачи камкам суҳбат мекунем мақсад пацани зурай кад хеле намехоҳам ва ягон гапои бад гунда чӣ тамом гап нест мо тура фаҳмидем дар лоқаи макай беха дигарош ака бин фарқ надоре барои ки ном ҷокери братишкам ҳози сос шидагиай ӯ маро як барнома да меган саволуш метан мегама да фарқ надоре хади бахи батл мекунем вақти шуда ака мегуфтан ма мекунем хатиш ака додара батл ҳаёт бите гап нест ҳазор рамат калон гап нест раҳмат алон дармон бошад раҳмат шумодам гап нест хуб хайна бачако дидем ки мо хати бахи дастиваз буромадем ин одам мехоҳад ки батл кунам ҳастан одамое ки например мега ки ман қатиш батл намекунам ин одам уверена гуфтеса ки ози дар площадкаи барори кор ози даже ҳамхали батл набуд ки бояд ин батла например мо да нишон тиҳад хайр бисёрто медонем ки дар площадкаи батли мо дар площадкаи барори кори мо бисёр батлерои бақувват виступат кардагиянд лекин дар назари акаи беха ӯ батл набуда
хай ягон кас агар ки меган ку дух дошта бошен виза фиакай бехара қабул кунем бахика точнее хай ку мебинем батлаша чӣ хел нишон метиҳад. барои бародаро аз шумо ҳеч не лайк комментария гап хабар бикунем ки шутобе ки мо да мотиватсия шавад ба нафарое ки шумо дар шаҳрҳои россияин мехоҳем ки дар сафар кор кунем либо мошин қатӣ либо пиёда либо электросамокат қатӣ иним номҳо да занг бизанен шуморо ҳатман патручат мекунанд максимум нехай нигоҳ накардисай ба пиёда мешавад пешкор мешавад ида яндекс ида нехай ида занг бизан та саза идашон мегиба. барои бачаҳако шумо метавонед смело занг бизанед нафарое ки 45 рӯз кор кардагӣ нестанд мо байни курьеро вай конкурс гузаронданем 45 нафарое кор кардагӣ нестанд 100 заказ мебаранд шумо дар конкурси бе пули мо дохил мешавед. конкурс чиай матиз главный приз матиз ай дар телеграм канали барори кор будурен дар онҷа видеош ҳаста бачаҳако главный приз матиз ва 36 та дига приз яъне телефон наушник бо конверти пулӣ ҳаста айти чӣ мерава просто 45 рӯз кор кардагӣ набошӣ мебурӣ кор мекунӣ ва тез дар конкурси мо дохил мешӣ. маълумоти пурраро иним номаи телефон да занг бизанем подробно бачаҳако бо шуморо мефаҳмонанд. конкурс фақат дар шаҳри санкт петербург ленинградская област москва московская област дигар шаҳрҳошда ягон фикри дига мекунем. барои бародаро мир вашему дому бахабул вас в гостях. Let's go.